салому алейкум ҳамдиёрони азиз аъзои гурӯҳи ангур ва буғ. Як навори имрӯз 12 апрели соли 2023 аз буғ нишон медиҳам, ки баъд аз хунукиҳо мо буғро чӣ кор кардем ва чӣ хел барқарор карда истодаем. Ва бинед, ки мо якум дараҷа алафро аз мобайнаш гирифтем, ки кор кардан осон шавад. Баъд бихашро алафашро гирифта побил кардем ва ангурҳое ки хунук задагӣ буд, анаашо хунук назада буд. ин велес мебошад, ин хушаш бастагӣ аст, ин ду хуша бастагӣ аст. ин як хушашро ман канда мепартоям, чунки хушои ин як сатил хуша мешавад. ана бинед акун хунук задагиҳо ман дору хӯрдам, об бисёр додам, 3 литра додам, бисёр меҳнат кардам. аз хушачаҳои пинҳонӣ якта буромада истодааст. мана ин хушачаҳои пинҳонӣ спящи почка мегӯянд, якта буромада истодааст. ҳаво ки гарм шуд, зур зада буромада истодааст. ин дар қисми поёнӣ буданд, инҳоро хунук кам задааст дар рӯи замин будагиҳоро. мана мо худо хоҳад боғро имсол аз рӯи замин барқарор мекунем. мана бинед, якумашо хунук задагӣ буд, бо дуюм сеюм мухчаҳои хоб, ки хунук то чуқур нарафта буд, боз зада буромада истодааст. бо мана ҳозир ман аз Москва доруроӣ кард Мадина Солиева, ҳамон доруро об карда бо ҳамроҳии дигар доруҳо баковый смес карда ангурҳоро дору зада истодаам. доруи Купровет Блю, доруи Кламиатет до ва витамини Мадинароӣ кардагӣ бо як витамини дигар омехта карда зада истодаам. хай мана ина бинед, инаш ба гонам дигар намесабзад, аз бехаш нағз сабзид. хай ана аз бехашон нағз сабзида истодаанд. ина ҳам бедор шуд, як тоаш бедор шуд. мана ин бедор шуда истодааст. дидед, инаш бедор шуд, ана инҷа якта бедор шудааст. худо хоҳад хай барои ишками худамон ангур меёбем хӯрданда ва барои соли оянда мана ин баргаку вастанавид шуда истодааст. барои соли оянда боғ худо хоҳад барқарор мешавад. мана бинед, мана бедор шуд, мана инам бедор шуда истодааст. худо хоҳад як гармӣ шавад, бедор мешавад. ана ин ангури беҳтарин аз Украина овардагӣ, ин дубовский розовӣ. мана бинед хушаш чӣ хел калон. ман кандам дубовский розовӣ бастагӣ, инро дар рӯи замин буд, хунук назад, як дона баст. инро ман ба шумо нишон медиҳам чӣ қадар ангури ба зеби хуша буданашро. ин аз инҷо бедор шуд. агар ҳамин хуша бандад, нағз набандад, хай барои соли оянда ин барқароршавиаш барои барқароршавӣ меравад. ин инҳоям бедор шуданд. худо шукр мекунем. ин дору зада мумкин амино бедор шаванд, мумкин барое ки тагаш аллака дам карда омада истодааст. ҳамдиёрони азиз, инашам украинӣ аст, хуша баста аст. хай мебинем чӣ хел ангур буданашро. имсол мо ангурҳоро бовар кунед, бо ин ангурҳо ман худамро ту мегӯям, ангурҳоро шумо бо онҳо бисёр сухан мекунем, ҳар рӯз меҳрубонӣ мекунем, ғизо метиҳем, даво метиҳем, то ки онҳо низ ба мо ҷавоб гӯянд. мана инашро бинед, мана якта дар инҷо бедор шудааст. тамом, дигар ҳамаш хушк, дигар бедор нашудааст. ҳамин якта ҳаминҷо бедор шудааст. тамом, дигар ҳамаш хушк. акун мо ба ҳамед ҳастем, ки мумкин бо бедор шавад. хай бедор нашуд, ама яктаашам барои мо вастанавид мешавад. мана ин умуман бедор нашуд. аз ҳаминҷо мумкин бедор шавад. ана аз ҳаминҷо мумкин бедор шавад. хай имсол акун мебинем тақдиру насиб чӣ ба мо равон мекунад. мана қисми болои ҳамаш хунук задагӣ хоб ҳаст. аз қисми поён амал намуд, ҳатто хуша ҳам бастагӣ. ҳамин хушаҳоро мо ҳаракат мекунем, ки пазонем ҳамин ангурҳоро. мана инҷошам хуша бастагӣ. мана видед,
хушабастагӣ. Ана ин пайвандҳои авватар буд, амашро хунук зад. Ин пайвандҳоро хунук зад. Ана ин пайванд гирифт. Бинед. Ана ин ҷои пайванд. Ана ин баъди хунук задан якта ду дона сабз шуд. Ду дона сабз шуд. Худо хоҳад ин калон мешавад. Инош сабз нашудан, хунук зад. Мумкин аст ҳаминҷош сабз шавад. Мебинем ман ҳаминҷоам салакак ранги дар назарам ки дам карда истодааст. Хулоси гап, меҳнат мекунед, обрӯй мегиред. Ана ин бедор шуд. Дидед? Ин мухчаҳое ки якум партия не, мухчаҳои якуми боло рӯи қисми болоие ки ба мо ангур медод, вайро хунук зад. Дуюмашро ҳам зад. Ин қисми сеюмаш дар чуқуртари навда ҷойгир буд. Мана ин ангурҳо боз ангурҳои тоифию ҳар намуд сиёҳаки бемаънӣ мебуроянд. Хай мо бо пайванд мекунем. Мана инам бинед, ягонта барг накардааст дар қисми болояш, аз қисми поёнияш барг кард. Ин ангури фингер маникюр буд, пайвандӣ буд, аз қисми поёне ки барг кард, вай аллакай маникюр фингер нест. Вайро бо пайванд кардан дар кор. Мана бо мо овардем, мана онҷояш як дута барг кардаасту. Ана инҷо заминда гурондем, барг кард. Ана вай маникюр фингер аз решаи худаш мешад, худо хоҳад. Инаш чӣ ангур бошад намедонам. ҳамдиёрони азиз, ҳамин хел меҳнат мекунем. ҳамин хел хушачабаст аст барои мо. мо ки бисёр меҳнат карда зору тавалло мекунем ки худои таоло ҳаминҳоро ба мо баргардонда боз ниҳоли хуб кунад. Албатта боз ниҳолчаҳои хуб шуда истодаанд. Хай акнун мана якта дига инҷо бинед ки он тарафош ҳамаш хуш шудааст. Инҷо буромадагӣ, мана буромадааст якта хуша кардагӣ. Боз инҷош буромасодааст. Мана инашам хуша кардагӣ. Хай ба хурдан меёбем, худо хоҳад. Ё рафиқоам биёянд, мехӯрем якҷоя. Боғи ман он қадар ҳам дур нест. ҳарчи дар чашми шумо манзур нест. Деҳаи Чорбоғи, ноҳияи Варзоб. Ана бинед, вобастааст чӣ хел. Ҳананҷаш бисёр бастагӣ. Хай ҳамдиёрони азиз, мо шуморо барои тамошо, барои ангурхӯрӣ ба боғи худам деҳаи Чорбоғи, ноҳияи Варзоб даъват мекунем. ана инҷо ки ангури мебинем, инҷо пайванди ангури Искандарӣ аст. Land Cruiser хунук зада буд, боз бедор шуд. худо хоҳад дили кушоди моқати ҳамаш бедор мешад. Ҳамаш бирка дорад, дидед? Гови зоти бори ман ино бирка кардагӣ. Ман ино хунук зад кушода нашудан. Аз қисми поёниҳошон кушода шуда истанд ки ин аллакай дигар ангур аст. Хай боз пайванд мекунем. худо хоҳад имсол боз ана инам арра 15 аст. ҳам пайвандро хунук назадааст, ҳам бо хуша бастааст. бисёр ман хушҳол шудам аз ин. ҳамдиёрони азиз, ҳар яке мо ҷавонмард ҳастем, бояд мулки худро обод кунем. новобаста аз он ки мо дар чӣ хаёл, фалак дар чӣ хаёл. Мо аз паси ободӣ, фалак вайронкор. ин ангури богатир аст. мана бо бедор шуд. худо хоҳад имсол мебандад. ин хушаҳои ниҳоят калон дорад. меваш тухмборин калон аст. ман ба шумо нишон медиҳам. ҳамдиёрони азиз, хай ана ҳамин хел он тарафаш бо кор карда истодем, алаф даровида истодем, ин тарафаш алафашро гирифтем, бо баланд шуд. ҳоло бо медаравем. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед.